салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюми шабакаи мо. рӯзи яре шумо ба хайр ва шодӣ бошед дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. ва дар навори имрӯза чӣ қадр истодем бардоро гил партотем гили падабоини моишни 100% гарантиш хати лакша задем зарҳалош камкамина блестодисе ана и ҷои падразини ки ҷои коробкара ҳам маша хонадор худаш гуфт баъдан ма худам тоғри мекунам электрик мекунам мақсад та гилта бепарво биза. мо омадем шукурка каҳагӣ набуд шукурка каҳагӣ буде грунтовка каҳагӣ набуд грунтовка кардем гил партофтем ана гили падабоини паласати ана ята зар ята сиёҳ хати паласа хати задем. ҳар як шумо метавонед заказ кунед. номерои дар болои экран мондагӣ барои заказе метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. ашоти нархнаҳо суҳбат мекунем бардоро ва ки ҷои дар нархҳои тоғри бигирад иншоаллоҳ ки ремонтам мерем. ва чӣ гуфтанем дастгира фаромӯш намекунем. фикротонро метавонед дар комментария бинависонед ва дар канал обуна шед бардоро. ва худованд нигаҳбон бошад. ҳар яки шуморо то навораи ояндаи моро.